Ассалому алайкум, дӯстон ва тамошобинони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, ай кор омадам. Рости ҳаваси самбусам карда. Зуволай гирифтагӣ дар морозильник доштам. То ӯ ов мешава, дер мешава гуфта ба тамошобинони азиз чӣ кор кардам? Чӣ хеле ки дидесте, тамошобинони азиз, ова гирифтам карсонда, ови гарм, намак, рӯған. Баъд, тамошобинони азиз, пиёз майда кардам. Иқа ҷазак доштам, ҷазак дохтам. Ба ана ҳамин хел хамир шуридам, тамошобинони азиз. Ҳамин ҳар вақте ки самбусам форау вақт надошта бошам, ана ҳамин хеле мекунем, тамошобинони азиз. Ҳамин мегӯй самбуса кардистам. Охи мегӯй ки самбуса хӯрдистам, тамошобинони азиз. Ана ҳамин хел хамирша хушрувак шуридам. Намерасонем хамира, ҳам як дамак меса, ҳамин хел рост мекунем, тамошобинони азиз. Баъдан ҳамин хел тунук кардуму мохпар кардам. Хай болошда тухм кардам, кунҷит кардам. Агар ман кухни будурам, баъд дига намедонам чӣ кор мекунам дар кухни. На бефарагӣ ман мефаҳмам, на ҳеҷ ман мефурам, пазму пазму пазм. Анам хеле, тамошобинони азиз. Баъдан хай нонома чорта шида ноном самбусаҳо чорта шида. Ами охи буш дар ами хона хел хушрӯ, ами хел охи бисёр ба таъриф кардам. Хай, тамошобинони азиз, шумо ҳам кунед, баъдан комментарияда бинависед, ки дар ҳақиқат чӣ хел будааст. Анам хел, тамошобинони азиз, тухм кардам, кунҷит чапидум болошда. Ҳам хел нонои бамазза, ҳам хел нонои хушрӯ, тамошобинони азиз. Хай, шумо худтон баҳотие. Анам хел, тамошобинони азиз, канал канали навай, дӯстон. Илтимос, аз барои Аллоҳ, подписаться кунед, поделиться кунед, комментария бинависед. Анам хел, тамошобинони азиз, ана нон. Ҳамхел буш хонара ҳамхел паҳн кардааст. Анамхел, тамошобинони азиз, мулоимак пуштша нишон додестам. Мулоимак, бамазза, хушрӯ, тамошобинони азиз. Ана ҳамихел. Тамошобинони азиз, то нонро пухтана якта якта иҷа як бакал шир, як бакал оби гарм, ширмам гарм, баъдан як қошиқча дрож, ним қошиқча сода, намак, як дона тухм, камтарак рӯған рехтам. Ҳамаша ҳамхел аралаш карда, имхел кофта, тамошобинони азиз. Баъдан ордохта хамири шӯталак шуридам. Рости хамири чагалдак. Чӣ хеле агар чагалдак хай ҳаматон медонем, метоне. Хамири чагалдак кардам, хамирма шуридам, як ним мондум ба дӯстони азиз. Иҷа гирифтам помидор, болгарский, бодринг, колбаса, ҳамаи ҳамёра, дӯстони азиз, ҳамхел майда кардам, тамошобинони азиз. Баъд чӣ кор кардам? Гуфтам ку ман агар кухни будурам, намедонам чӣ кор кардан ман. Ҳамхел, дӯстони азиз, то ноно пухта, айси нон пухтум. Аяла бо хамир кардам, ҳамхел сабзавот майда кардам, тамошобинони азиз. Баъдан, тамошобинони азиз, Хамири чагалдакма ду тақсим кардам. Як ниме хамирма якта питса пухтум, тамошобинони азиз. Ними дигаша чагалдак кардам, дӯстон. Ана ҳамихел, тамошобинони азиз. Хай, комментарияда бинависе баҳоти, тамошобинони азиз, чӣ шумода маъқулай, чӣ кунам баҳри шумо, тамошобинони азиз, комментарияда бинависе. Иншааллоҳ мехонам, иншааллоҳ чизе гуфтагитона мепазам. Чизеро ки намедонед шумо нишон метим. Ана ҳамихел, тамошобинони азиз, и питсаи моай. Хамир мам хашид, тала хай хамириам чагалдак, хеле ки гуфтум, тамошобинони азиз. Баъдан ҳам хел колбаса, бодринг, болгарский, тамошобинони азиз. Болгари сурх хам бимонӣ мешавад, хай ман савзша мондум, тамошобинони азиз. Баъдан помидор. Питса аҷоибот, аҷоиботи олам. Ҳам хе хушрӯ, ҳам хе бамаза ва гуфтан намешавад, тамошобинони азиз. Ана мехел баъдан сир ай болош майда карда дохтум, чошидум, тамошобинони азиз. Тамошобинони азиз, илтимос, лайк бимоне, подписаться кунед. Ана мехел, тамошобинони азиз, питсаи мо тайёр шуд. Тамошобинони азиз, питсаи мо ай видиш маълумай ки бамазаай. Тамошобинони азиз, то ахири навор бо мо бимонед. Иншааллоҳ ки навори мо ба шумо маъқул шид, тамошобинони азиз. Тамошобинони азиз, питсара буридам. Мебинед чӣ хел хушрӯ, мулоимак. Шумо ҳам баҳри фарзандо тайёр кунед. Тамошобинони азиз, мондаги хамирмаам хел пиёзи савз бисёр доштам, ба ҳамихе гирифтам як тавақча чагалдак шидак, тамошобинони азиз. Шумо ҳам баҳри фарзандотон ҳамхел чизора тайёр кунед. Иншааллоҳ ки маъқул мешавад. Хайр, тамошобинони азиз, то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед, тамошобинони азиз. ضياء منه القمر يستحيي، كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين، خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهرا.